салому алейкум, бародаро. Хоб, чанд рӯзе аст дар шабакаҳои иҷтимоӣ оиди блогерои бадрафтору бадахлоқ наворҳо паҳн карданд ва аз ҷумла марам бенасиб намондум, номи марам гирифтанд ва ман ҳамчу бобо, ҳамчун як шаҳрванди тоҷикистони азиз, ҳамчун як мӯйсафеди гуфтин маълима синамаи 60-70 ва гуфти он бародаре ки передачаи аввалаш намемона ки ба насли пирай ба пирон чӣ бало шуда ки навор мекунанд ва ба ӯ намедонам ӯ шахсияте ки як бачаи хел базеби хушрӯ биромад гуфт ҳамаи чиёра гуфт мо тарафдори ту бародар, мо тарафдори ту, лекин ту нагуфтӣ, номи маро нагирифтӣ, барое ки ту иззату ҳурмати худта аввал донистӣ, ба иззату ҳурмати бобоҳоро донистӣ. аҳсан ба ту, фикрронит хуб. ана ки интизор шудем ки оиди ин маълима бобо кӯҳансолтарин блогер дар шабакаҳои ютуб чӣ мегӯм. агар ман сухан гуфтан натонум, ман даказат кардан натонум, мисли ҳазрати Юсуф даказат кардан натонум, ҳамин маълимара худо ҷуҳнамак бикушад. хотиррасон мекунем ки ин бобои блогер, бобои қанд наворҳои бобигӣ мекунад. ранги ин маълимаро ягон институт хондагӣ нестам, не ки гӯш киненака маълимара ма чӣ мегӯм. мада расид, ман ҳатман ҷавоб мегардонам. ба ту пушти экран да ҳамхел гиррас гуфтаеси ки насли калонро чӣ шуд. Насли калон ҳеҷ чӣ нашуда, 100% аст. моро мехоҳем ки дар давлати демократӣ ҳуқуқбунёди дунявӣ сухан кунем. саволта гирифтӣ, ҷавобта гирифтӣ. ушта ҷавоб нагуфтам, ишта ҷавоб гуфтам. навбати маълима мебиёяд, омӯзгор расондагия таги баром ошта. вай мегӯяд ки як пирамард, ҳамин мазмунка дида, як пирамарди синаш аз 60 ба 70 рафтагӣ, як миқдор пула гирифта дар бағалош, чӣ гуфтаиста мега ман намедонам. маълима мумкин шояд ки ягон маълимаи калон бошӣ, ту намедонӣ ман чӣ гуфтаистам. ҳамин худат намедонӣ ки ман чӣ гуфтаистам. ту будон ҳамин бобо грузит кардана ҳеҷ нағз надидам. як чиза дар гардани ман грузит мекунам ку просто демна мешавам, барое ки ноҳақ гап мезанам. нахо маълимара бӯи ноҳақ гап мезанам. маълимара факт мегӯм, ҳуҷҷат мегӯм ку анам хеле хати гап мезанам. маълима аз ашъори устод Садриддин Айнӣ бисёр хуб гуфтӣ. маълима аз ашъори қаҳрамони миллат Мирзо Турсунзода. намедонӣ вая, намешиносӣ Мирзо Турсунзодара? ту хондагӣ нестӣ Мирзо Турсунзодара? ман ба ҳамин бесаводин мактабда базу 3 мемонданам, 4 намемонданам. ба ҳамин бесаводин ман тара қатиту баҳс мекунам ки бепул суханат асар надорад, ҳоле ки ту дори хар надорад. пула дар дастам гирифтагӣ, ҳамин сухана гуфтагием. сухани кист? муҳтарам маълима бихеку аҷод гап зан. сухани кист? сухани Мирзо Турсунзода аст, шоири халқи тоҷик. феъли ҳамон Мирзо Турсунзодаро ранги ҳамин ман буд чӣ балоам хел жостки гап мезад. яъне ки маънош ки пул надорӣ ҳичкаӣ. ҳичка бепул нест. буро айхона 4 танга кор мекунӣ. чӣ ман ягон гапи хато гуфтам? гапи ман нест, мада грузит накунед. ин сухани ширраву шарбатдори Мирзо Турсунзода аст. ту нафаҳмидӣ маълима? ту нафаҳмидӣ амира нафаҳмидӣ ки ами хелая Мирзо Турсунзода маълима
бира мирзо тумсударо ки ту нахонда бахшиш асабам вайрон шид ҷавоб тадоду маълима агар бо ягон саволу ҷавоб дошти беҳтар номрои мара медонӣ занг бизан ман бирем бишинам сари як пиёла чойда бишинем суҳбат кинем бобуҳода нарас фаҳмидӣ ман гарчанд бесавод бошум пастию баландиҳои зиндагӣ ғаму дарди зиндагӣ чунон ҳаммара сухандон карда сухангӯ карда ки биё як гапи дига мегӯ мара гузид накунед ин гапа мегӯянд ки олим шудам осон одам шудам мушкил мада гузид накӣ ки бо видеот мекунам ин сухани зебои гузаштагони май чақа нарас бобуда ҳамин риши ма ҳамин риш ҳар як тори риши сафед шидаги ма ҳамаш панду ҳикмати зиндагиа зинда бошед.